Хел шогирди шонаю. Юсуф прекрасно медони, эстетра ки хезондагия. Ман ҳозир метавонам ки шогирди барон шам, наметавонам ака. Ман ака ҳозир хел хел гуфти любой даст падорам ки любой кас реклама кани ки чикор наме. Коми камера мехара 5 метам. Э пускай я Юсуф ай кунем ҷада. Аим Собиров. Аим Собиров. Эй маалим аби гиря кадаи хон. Камера ру паро хафо акай доди худо тарафи ма чум читари дора нигоҳ. Шоибир ака чикора гуфтам маалим э брат дафшем ҷа. Я ҳафтага кор кашид. Да конечно ман намехоҳам маалим дан. Маалим уважение надорам ман ака. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, салом алейкум. Хай муаррифӣ мекардед брат. Наврӯз Ҳасанов 120496. Космонавт. Космонавт, конечно. Чӣ ба рӯзи космонавтика таваллуд шудӣ будем ки ягон хел номҳои космический надорӣ, ба мисли Хуршед? Наврӯз будам, ба хотире ки яка солҳои пеш буда, акам чи хеле калоно нақл мекунанд, то моҳи май наврӯзӣ мекардаянд. Ва рӯзи 12 апрел соли 1996 ин рӯзи ташкилёбии ноҳияи Балҷувон. Балҷувон аз як ҷамоати Ховалинг буд ва рӯзи 12 апрел соли 1996 рӯзи таваллуди ман Балҷувон айсарака ба гуфти ҳам калоно ноҳия мешавад, ҳамин рӯз наврӯзӣ мешавад ва дар ҳамин рӯз ман таваллуд мешавам. Не, ман дар Балҷувон таваллуд шидагиам, не ки жители Ховалинг будани ман. Ваям бобо мегирад, мегӯяд ин дар рӯзи Наврӯз шид ва Наврӯз. Бобот кам тарак ошибка кард. Дер кард. 21 то 25. Не, охи мақсад ман фаҳм гуфтам ку рӯзи 12 апрел соли 1996 дар ноҳияи Балҷувон Наврӯзӣ гузаштесай. Наврӯзӣ гузаштесай. Солот мушай. Не ки қади хугу калон шудам. 95 хати. Аа. Мактабда чӣ мехондӣ? Мактабда то синфи нӯҳира отличный, фақат ду фан. Чӣ фан? Таърих, ҳуқуқ. Мақсадам юрист шидан буд. Значит, ай рӯзе ки худам мешинохтам, ака мехостам юрист бошам. Таърих ҳуқуқ дар чӣ? Дар таърих дар кадом чӣ умумӣ да зур дид? Тоҷик да, конечно, то умумиро вообще та ягон калимаша намефаҳмам қариб. Ҳами намедонам тоҷикша нағз медидам дар бораи ҳами аввалин давлатҳои мутамарказ, дар бораи мисол чӣ хел давлат сохтани тоҷикҳо дигар чизо интересам зиёдтар буд. Яъне ай таърихи тоҷик кадом личностҳо туро вдохновлять мекунад? Смысл чӣ хел? Личностҳое ки дар таърих бениҳоят саҳми хуб гузоштанд таърихи тоҷик да. Асоситарин шахсияте ки дар ҳама ҷо ман бисёртар мехоҳам аму гапиамро бизанам, Курушай. Барое ки Куруш асосгузори ҳуқуқай ва ҳисобе ки таърих да зиёдтар ман дар ҳуқуқ завқ дорам, ман таърих ман ҳуқуқ да завқ дорам. Ман ҳуқуқа мехондам, таъриха ба хотири Куруш хондагиам, рости гап. Мехостам Куруши Кабир. Ва бовар дорӣ ки Томирис ӯро киштае? Ин ривоят ҳар ҷо ҳар хел, лекин ман бовар намекунам. Ин қодаи бузурга як малика як духта мақсад то есть. Яъне ту кадом веткашда бовар дорӣ? Кадом шохаи таърихда бовар дорӣ ки Куруш худаш мурда ё ки Томирис киштаеш? Ман фикр мекунам Куруш худаш мурдагиай. Дар таърих чӣ бузургия? Томирис, конечно, малика ишқ киштагиай Куруша. Яъне агар ин хел бигирем, Куруша ишқ киштагиай. Вай дар Томирис ошиқ буд? Да, конечно, малика Томирис давай ошиқ шидаги буд. Вай вроде бачаи Томириса кишта буд. Баъд охи ҳамҷа вақте ки мекишанд, уҷа мақсад хулоса як ривоят ман хонда гирдам, дар як сарчашма набуд, ривоят буд ки вақте ки ба ҷанг мераванд, малика Томирис да ошиқ мешавад ва дар як ҷанг бачаамро мекушад, ҳамин ҳисоб муносибаташон вайрон мешавад, агар дар асл муносибатҳои хуб доштанд. Ин ривоят аст. О, не ки малика буд ва муносибатҳои хуб доштанд ака. Яке аз қавмчаҳо маликаш буд, так? На, типа. Ахир та дар ҳамин персонажҳои таърих кӣ мебинӣ? Персонажҳои таърих да? Я рэп дорам, ам чо ду мисраам ха ҷавоб шудам. Ма ай насли Орионум, ма ай насли Сосун, ма ай насли Орионум, авлоди Сосунум, ма набера да бобои Сомонум. Значит, хета мехоҳи персонажи Исмоили Сомонӣ бинӣ? Да, конечно, Куруш, Исмоили Сомонӣ ва якчанд кас шахсиятҳое ҳастанд ки не только ма, ҳама медонад ки чӣ саҳмо доранд дар таърихи халқи тоҷик. Хай биё просто барои бачаҳакое ки намедонанд чор ҷумла хати значенияи Исмоили Сомонӣ дар ҳозир як давлати худмона чӣ мекардӣ? Камтара шарҳ медодӣ? Яъне ки ҳамун корое ки Исмоил мекард, дар давлати имрӯзаи мо чӣ рафтесай? Яъне мо барои чӣ бисёртар Исмоили Сомонӣ мегирем? Ба хотире ки Исмоили Сомонӣ, ҳарчанд ки асосгузори давлатҳои мутамаркази ҷаҳонӣ Куруши Кабир боша, агар аввалин давлати мутамарказонида шуда, ки сета сатрапия иборат буд. Якум империя, фикр Ҳахоман. Ма охир дар бораи ҳам гап занам, закаку Ҳахоманиш. Не, ма аввал дар бораи ӯ гап занам, баъд аму пурра мекунам. Яъне ки худи давлати Сомониён як тақлид ба давлати Ҳахоманишиён буд. Аввалин бор девоно дар давраи Ҳахоманишиё пайдо шудагӣ буд ва се девон иборат буд. Баъдан дар давраи Сосониён Ардашери Бобакон ба шашта кард ва дар давраи Сомониён 10та шид ва имрӯза давлати мо не, 10та буд. Якта охир раисшон буд ку, нӯҳта девон буд, типа сарвазиршон бигем. Мақсад нафаҳмиди, ака? 10 девон буд, ака. Девони премьер-министр, так? Анам якташ. Девони министро, так? О, короче, яташ ам нӯҳта буд, яташ вай калон буд. Ана имрӯза шимода ба фикрам 14та ё ки 28. О. Вазоратҳо метавонанд зиёд шида бигиранд, ин зависит аз спроса. Мисол, давлатҳое ҳастанд, ки нефтошон бисёранд, вазорати нефт доранд. Правильно, правильно. Вобаста ба ҳамун ҷамъията. Яъне вазорати ҳозир бо дар чи ҳастай, вазорати гурезаҳо ҳастай дар Европо. Ки чизо, ҳамин чизе ки проблема меяд, уҷа вазоратш мекунад, ки чтобы кор сида зудтар равад. Реп хондӣ, мехом бигзарам, репер буди ягон вақт? Ман, акаҷон, дар реп стажи калон дорам. Стажи калон. Не ки результати кам. 2011 бигем хубтар мешавад ё ки 2012 бигем, шарои моҳи декабр бад. Как репер ман аз соли 2006 7 ҳамин чиза завқ доштам ва бисёртар дар ҷои мо реп набуданд, фаҳмиди? Ман хидм ба хидм ҳамин хел мегуфтам, ин реп ма гиҷо пайдо шуд. Ҳо, ана ҳамин хел да, конечно, ҳамин хел будам. Уже ма 5 сола соат дорам. Камера рӯ пароя хафо, акай доди худо тарафи ма чумчтарӣ дора нигоҳ. Ма давни давно миштад мекардам е чизо, ки рӯзе мардум мара бишноса ба ҳамун нуми пешино. Короче, ма камкам наметавонам гуфта чиёра, не ки ма худо да боварӣ дорам, мебинам баландтарин қуллоҳора. Завқи шавқ зиёдтарай дар реп нисбат ба дигар коро, хуни ма ба реп олуда, ира бидонем бояд шумо. Хулоса, мара задевать накунем, гап мезанам то бегара, ягон одам дига наметонам маҳам бикунам мара. Вақтое ман фристайл мекардам, бисёрое қафо мара мекардан гӯш, не ки одамои шогирди ма будан, имрӯз мара кардам фаромӯш. Ман намешам хомӯш дар ягон вақт, барое ки реп ҳаст дар дуруни дил. Короче, типа сахт уже ҳиссиёт қатӣ шава, бия, илтимос, уже. Гирифт ям дигар дад, ки мегӯ текстҳоро аз ёд кардаги омадагӣ. Як камтарак хеле да маъқул нашид чизе кардаги. Дар текстҳо як чиз фаҳмидам, ки шогирдо дозу тараф фаромӯш кардиям. Биё, именно нагем. Ха, кяча бугӯ. Шогирдои реп ман надоштам, ман шахсиятҳое доштам дар клуб началаи кори. Не, не, хел не, хел ман дар реп шогирд надоштам, ман дар реп ҳеч ка тайёр намекардам, просто ай репи ман истифода мекардам баъзе касо. Масалан, чӣ хел, як гапа бугум, ака. Масалан, биё, пускаем бачаҳои клуб ҳамин чиза хуб оценить кунанд. Агар ман текст менавиштам, намедонам, дар назари худам аби чи текст буда, ҳамаро харидор мешид. Ман гуфтадам, ҳеҷ вақт текст намефурӯшам. Баъд одамои қатъи ман группа даку як ду нафарша мегӯм, як нафарша мегӯм, бекаҷон, сразу як текст дар кор май мара хеле, агар биган ими кора бикун, наметавонам, агар худам бикунам, мекунамаш. Сразу як текст дар кора, текста менавиштам, мегуфтам: «Хай, братане, пага бихона, пага дар инҷа хеле кресло аштагим, кабинка як одам бегуна клиент дар студия реп хондесай, ин тексти мара хондесай». Конечно. Ма дар клуб, ма началаи репи ма, ака, соли 2011 аввалин маротиба ман студия радидам ва якними студияи мо ки реп хондам, ята реклама дар аккаунт шава, нека продакшн қатъи муносибати хуб каргай, фели хита дора, муносибати зур каргай қатъим. Ва Азия Кепасо якмин бор тексти мара гирифт, куплет кард. Ман то ҳозир ҳусни хатири Азия Кепасро фуромӯш накардагиам, хеле мондагиам да ам варақи кам навиштагиам. Ман хеле навиштам, асосан сифи ниҳида яким текст ма навиштам ва якним репи ма барои арӯс набуд, барои ягон каса пас зада набуд, дарди замона буд, чизе ки дар дили ма ҷамъ шуд, ҷамъ шуд, ранги шер кам, шери кучагӣ кам, ман намефаҳмидам реп ном дора. Баъд дар клуб Тахтабаз, ай дар храна Тахтабаз дар кор мекардем, бачаҳо гуфт, ки ака, гуфт, биёем чизо барем дар студия запись кунем, ту реп мехонӣ. Гуфтам: «Репш чие?» Ман намедонистам репш чие. Ман Исмаила гӯш мекунам. Исмаил. Рэпҳои ту маро маҷбур кард, ки ман мақсад бисёри баъд сахт ҳаракат кунам ва не, хай, тамошоам накунам ман. Тамом. Инстаграмат номаш Наврӯз Бека СД. Хай, Наврӯз номтай? Бека СД. Бека СД, Бека СД дар рета давраи рэперита да. Ман никм Бека буда, конечно. Чи бак ном Наврӯз, ник Бека? Ман вақте ки дар чӣ омадам, дар студия Нека Продакшн соли 2011 омадам, ном Наврӯзбек 95 буд. Наврӯзбек 95. Паспорти Наврӯзбек ном дорад? Наврӯзбек, Наврӯзбек Ҳасанов ном дорам. Наврӯзбек 95 буд. Баъд омам Нека. Нека у давра дам хел мастер Нека зур буд. Баъд гуфтам, ки ака, чӣ дорӣ? Гуфт, ки Некрӯз. Гуфти, чӣ? Гуфтам, Наврӯз. О, гуфтам, Наврӯз, ман Некрӯз. Ага не, гуфтам, никча? Гуфт, Нека. Баъд гуфтам, ман намекунам, бояд ки падо ба бачаҳо бошад. Хел бояд чикор кунам? Наврӯзбек 95 уже дарози, баъд уже хилосам хел бурдум, овардам ва соли 2012 баҳор буд, думад кам Бека 95, мастер Бека 95 буд. Баъд оста оста гуфтам, ман мастер нестам ва только Бека 95 шид ва то соли 2015 регистон кард ва соли 2015, 16, 17 аллакай SD Бека 95. Ман соли номи группа соли 2014 Исайн, Исайн чӣ ном дорад? Не, Исайд Продакшн. Исайд Продакшн. Ман чунон завқи даим консерт доштам, ки ман Наврӯз дар ҳурмат роӣ мекунам, ки мара соли 2014 Навик МС ба номи ман фристайл задагия ва чунон мара мотиватсия додагия, ки ман гуфтам, ман мекунам, не ки мутаассифона накардам. Соли 2014 ман дар ҳамин группа, намедонам, как дубл будам да, ӯ давро да Одноклассник мода буд ку, коми да Одноклассник арнуша Исен чим доштам, группа Исайд Про мемода, кагар, значит, группаи вайда Мастер Азия дай. Соли 2014 да будам, баъде ки кори хеле чӣ гапе байншон шида, короче, баъд ҷусимову хулоса чандин ҷо, хулоса СД группае буд, ки мо совместно якдигар ма тонистем, ки як чизе бикунем. СД мара бисёр чиз додад ва ма СД дар навбати худам чизои дуагием, ки дигарро бикушоем. В общем, ту ҳозир муаллими, брат? Да, конечно, муваққатие чиз дар ҳаёт. Акаҷон, худ прекрасно медонӣ, ки баъзе чизое ҳастай ҳамешага, баъзе чизое ҳастай муваққатие. Ин муаллимиро оли сабабша мегӯм, чиба муаллим шидам. Ту факултети ҳуқуқ буд кардагӣ? Ман русский филфак КГУ-ро тамом кардам, баъд ю Кулябский государственный университет. Антози муаллими забони русӣ? Ана, баъд таърих, ҳуқуқ ва межнациональное отношения панҷум курсум, дигар русӣ гап нахондесамаш. Чӣ ба нахондеса? Ҳуқуқшинос мешавад? Не, дига ба фикрам. Кайфарӣ, 25 даромада, ай 100 гил як гил чӣ гуфта? Мақсад, ма оз яка гуфтам, ки ман якним репи ма дарди замона буд. Ман дар бораи муаллимо реп хондагиам. Ман ба чӣ хотир, ман савол надоде, ки чиро муаллим шида намехостӣ? Ман гуфтам, ҳама чиз дар ҳаёт мехостам бошам, муаллим шида намехостам. Синфи на будам, ду нафар будем ва хеле дар байни талабамо фарқкунанда будем ҳарди мо, именно ҳарди мо ва ӯ бачаи дигаре, ки ҳам фарқкунандатаре, мешиносиш, хатан пеш хед кам кам омаги ягон бор. Ӯ не ки хай сумдор буд, ман бесум будам. Як бад нумша намегирем, ям синфам. Хоб, фарқкунанда, ӯ сумдор будак ва як бачаи бесавод буд. Як муаллим омад, гуфт, ки якта бачаҳо рӯзи экзамен нест, синфи нҳра бояд буд, ки гуфт, ки якта вай харидан дар кор, як шиша мехарем, як чиз мехарем, короче, 7 сомон места, комикамро мехара, панҷ метам. Ма ҳами ҳаме сум намеём. Ҳақиқат айда ягон намуди хеле сохта нестай. Як одаме, ки бесаводтарин одам, алфавит аз ёд намедонист, 5 сомон бурдод, чор гирифт, ман се гирифтам ва дир омадам дар хона, як як бора дарди замона як навиштам ва дарди замона як данам хеле темаи ҳам муаллим буд. Агар ту боши пулдор, муаллим, гапҳои оддӣ буд, не ки ҳақиқат буд. Агар боши пулдор, муаллим мега, панҷа кади ҳалол, агар боши камбағал, мега, се ба ту сабили сар. Ҳама ҳиссиёте, ки дар ҳамун дуруни аудитория, ҳамун синф дамада будак, ҳамун реп да баёниш кам ва ман аввалин Пушти ҳамун муаллимтон да чи муаллимӣ, касби муаллимӣ нафрат пайдо кард? Да, конечно, ман намехоҳам муаллим дан. Муаллим уважение надорам ман, ака. Дар мактаб уважение дорӣ? Типа, ак не ки як ҷо бурам, корум буд намешава. Не, хеле ҳо, салом алейкум, муаллимои тари ҳаст, не ки рӯякие ҳамаш. Як ҷо бурам, корум буд намешава. Ман шуморо як чиза нақл мекунам. Ман недавно бояд шодонома мекунам, коми маро тамошо мекунам. Ман бисёр ҳақгӯем да, маро мегӯянд, дар пеши камера бисёр гап назаки, бисёр гапҳои ҷой занӣ. Ҳамин хел форма хай каги, як ҷоя форма доштем, рафтем, гуфтам, ки телефон кунам як корманда, ки Хулоса шуданома кардан дар кор чӣ шуданома нашидесай чизе гапи сахт зад. Ман занг задам, гуфтам ки ту интизоми меҳната вайрон кардагӣ ва ман қатъи шикоят карда метавонам. Ва уже коргароша занг зад, гуфт чӣ хеле, гуфт солидный одам, формаи солидный қатъи сразу омади тари корира буд кунед. Хай кора дангидав касан бояд буд кунам, ба тари ака мебахши чӣ корае, чой биёрам, миси биёрам, ями типа хеле мегӯи кино айда чой биёрам, ака чӣ корае, гуфтам маълим э брат дафша инҷа я ҳафтага корам кашид. Баъд ман чӣ хел маълимӣ кунам ака? Дар ҳоле ки ман медонам ки ҷои ман дигар ҷое. Хай намегуфти муаллим? Чӣ мекунам? Намегуфти муаллим? Хай яке даҳанам баромад, ҳамин мардум маро ҳамчун муаллим мешиносанд ва ман намехоҳам ки мардум маро ҳамчун муаллим мешиносанд. Ман намехоҳам ки мардум хел бигӯяд ки фалон одам сабаб шид ки ҳамин бача ҳамиам ака дар ҳамин кор олуда кард худша. Мумкин даврае ки ман олудаи ҳамин кор будам, ҳамон бача набуд. Бача мисол ҳамин шогирдои ҳамон бачаҳое ки мисол сабаб шидам ба гуфти мардум ман олудаи ҳамин корҳо шидам, даврае ки ман репа сар кардам, ӯ бача мумкин худаш синфи 6-7 буд. Синфи 6-7 чӣ кор кам метавонад? Мумкин эдам синфи 3-4 буд, мумкин барои ман синфи 9 будам, ака ман 5 солаи калонам. Фаҳмида кам? Яъне ки иҷа на мисол имена биё кира нумша бигӯям, на шахер, на ӯ бачаҳо ҳеҷ кас сабаб шидагӣ неста ки ман олудаи кор шидагиам. Ҳеҷ кас ё маро олудаи кор накарданд. Соҳаи блогерӣ? Дар соҳаи ҳам блог, ҳам реп. Реп блог чӣ фарқ дорад ака вообще-то? Ком блог не, ком блогери ҳастай, агар аввалша бигирем репер буд. Значит, аввал репер мешавад? Да, конечно, ҳамин Тоҷикистони мо ҳам хеле дар бачаҳои мо, дар хеле тоҷикои мо, дар ҳамин реперои мо да оқибати любой чи блогерай. Мақсади ман ай блог ягон мошенничество кор кардан нест, мақсади ман гив гузарондан нест, мақсади ман як каса фреб кардан нест, мақсади ман сум як каса хӯрдан нест. Ман чизе ки дар дилам дорам, ман ҳамса пешниҳод халқ кардан. Блогер мешавӣ, ман пешниҳод мекунӣ тамошобинда? Зиёдтар ман мехоҳам дар инстаграмам контентое кунам ки мақсад вобаста ба дарди замона бошад. Контентро десам ки чи гап мезанӣ, гап мезанӣ, автобус мекунӣ, музыка мешавад. Агар ҳамин корро давом дода бошӣ, ҳеҷ намешавад. Правильно, ҳеҷ ман худам медонам. И просто прогон оли. Ва ман мехоҳам чизе ки дарди замона, ҳамон чиза пешниҳод кунам. Дарди замона худ медонӣ ки чорчӯбаи чӣ дора? Ман медонам. Не, контент интересный, развлекательный. Одамо и так достаточно проблемаро мебинанд, медонанд. Ман зиёдтар мехоҳам ки дар реп дурам. Ман хуни ман репа. Чӣ ба ҳеҷ кас советам намета. Ман хата якум бор совет пурсидам ку ака. Хайр, чӣ ба репер намешавад? Бох ягон кас советам намета. Мега и реп мақсад намедонам, барое ки реп ҳозир пул кор накарда мисол. Не, вообще-то. Бах 84, боки ҳаста Мастер Исмаил, Шахер, Навик, Ралик. Ин бачаҳо суми соз кор доранд. Хайр, Бейруз, Барон. Ҳама инам суми соз кор доранд ва ин чиза худат шоҳиди. Чӣ ба реперита сар намекунӣ? Не, ман ка нагуфтам ки сар намекунам. Ман якчанд та реп дорам, репҳои ман ғамзадагӣ нестанд ака, типа мавзӯи ошиқиян. Агар даже ку Барона бугӯй ман реклама ки реклама мекунам. Барои ки мардак уже тура хушвоак мешиносад ва фикрам любой гапта, любой суханта не намегӯяд. Можно, ира дар давоми зиндагӣ мебинем оли. Барои ки вай фарёд кард, хести рафтӣ. Чизе гуфт, не нагуфтӣ. Не, ман нахостам, намехоҳам то имрӯза ва оянда дам намехоҳам ки ман сабаб шавам ки карьераи одам бишканам. Бале, барои мардак ҳамин чизҳоро ба инобат гирифта ёрдам мекунад. Миннатдор мешавем агар бикунам. Ва ака ман зиёдтар ҳамин чиза мехостам. Ман инами ҳозир дар рӯи парои камера бигӯм, ман аслан як вақте ки дур омадам гуфтам о ина шид мардум маро фаҳмид, биё ман реп ма сар мекунам. Ман реп ма ба инам сар кун будам, ман реп. Яъне ту хурсанд шудӣ ки ғолиби гиви Барон шудӣ ва через камтарак нишон додӣ ки ту просто подписчик нестӣ, ту талант дорӣ, так? Ман аввали чиза намехостам, лекин баъдан хостам. Аввал чӣ ман намехостам? Агар ман мехостам, он ҷавтарӣ мегуфтам. Ман намехостам, як баъдан мардум маро э маълим мебарад, маълими так ту чӣ медонӣ блогерӣ, ту репа чӣ мефаҳмӣ, ту музикара чӣ мефаҳмӣ, ту рифмара падачара чӣ мефаҳмӣ. То есть агар реп дорӣ ки чётки бошад? Не. Ак бовар дорӣ ки агар реп кунӣ ки чётки шавад? Да, конечно. Кай интизор бошем? Мумкин YouTube канал дорам, не ки YouTube канали ман Муаллими Наврӯз навиштагӣ. Ман дар оҷа мехоҳам фақат зиёдтар, ман ҳаррӯза дар кӯчаам, дар байни халқам, ман ҳолам мебинем, дард мебинем, ба худо имконият дорам, чӣ коро мекунам. Агар мехоҳам ягон чӣ суме биёмонам, хеле барам як каса бутам. Ира ки ман мехостам через YouTube кунам, не ки ба ҳар ҳол мақсад YouTube ман е мақсад канали худ шо када. Канали мара максимум 10 дақиқа. Но дар кор аед ки обязательно як канал кунем. Ма ози каналта метавонам реклама кунам. Как раз аудитория мама репае. Ман тара как репер метавонам муаррифӣ кунам. Ана ман мақсади ман ҳамин чиза, якаҷон, ки ман как репер бояд муаррифӣ бошам. Как блогер 50% мумкин результат дорам, как репер тара муаррифӣ кардан ман метавонам. Не, биё хеле блога бози мо фоиз хайд агар монем, биё блога 20 ба 80 монем. Мақсад ҳозир мара савол бути, ҳозир ман мақсад ки комиш надорам, ман направление муайян кардагӣ нестам зиёдтар, не ки ман медонам ки ҳамиҷа мерам, ҳамиҷа медонам мерам, не ки намедонам куҷош мерам. Хонагиё ана ки саволи хуби хуб додӣ. Чӣ ба муаллим мақсад муаллим шидани мара савол додӣ, гузашт кардӣ. Ман аслан бисёртар падарам хост ки муаллим шам. Биё бачам қишлоқ, биё бачам, мардими қишлоқ чӣ хеле нимтайно роҳати ҷон, ака бачам кори ҳалола итаута хай бурду бурду. Ягон кас муаллим буд? Не, умуман. Яъне ту якуми одами давлат ки муаллим? Не, не, ма авлод бояд як муаллим бошад. Авлоди мо зиёдтар корошон дигар направления, бизнесан зиёдтараш. Хай як ба доктору дигар чизоане ки падар, модар, се додарам, худам. Додари ман боец, умуман кора интересовать ҳам намекунад. Умуман шами қадар шукр, ки дар ҷое ки ман шита будам, бача боец, чанд кара чемпиони Қирған шудага, яъне ки мара ягон калима гап гуфтаам наметавона. Фақат вай промои да каса қурат мекунад, сразу даракша меёвад, Москва да созай. Додари дигарим не, додари майдаки ма камкам реклама мекунад, бисёр завқ дорад, бисёр болельщики, як одамай болельщики Юсуф, болельщики Юсуфай дар пускай я Юсуфай кунем ҷада Аем Собиров бисёр болель, не, натури болельщики ҳам вайда ака, натури болельщика ва фақат ҳамуда кор мекунад, не ки дар реп фақати фақат. Не, барона гӯш намекунад, фақат Шахера гӯш мекунам, навика, конкретно слова, конкретно фақат ҳами ду одама сахти ба гӯш мекунам. Ва Шахер вақте ки дар қишлоқ буд, оли мумкин ҳамичара бинаку, худаш ҳайрон шуд, ба фикрам ки бача гудак бромеса, о кай Шахера, ва и чиза ожидать намекард, ба фикрам ки дар як қишлоқе ким куҷодай мақсад маро бишносанд. 12 километр. Не, не, мо кӯ нестем, мо ловтием, мо хонақо ловтӣ меган, мақсад мо типа центрем. Айрайон мо истинем, тарафи Кулобнима, ака. Аввал ҷои мо мере 12 километр, дига мере район, баъд 15 километр мазур аз Султон мешавад. Значит, репо ҳаст. Иншолло, скоро. Стайли хубам ҳасти, таърихам соз медонӣ, даже метавонӣ ягон блог кунӣ, дар бораи ҳар хел темо чахчах кунӣ. Иқадар талант дориву хиш надорӣ. Ман ака як чиз мехостам бикунам, ман ҳамчиза қати Райдер кардам. Райдер агар ҳамин чиза доказать куна, тасдиқ куна, то есть ман қати Райдер ҳамин чиза кардам. Як чиза ман ном кардам слов, не ки ман дар муошираи шумо радим, дигар гапш гуфтем. Масалан, слов чӣ буда? Кам чиза ман ягон ҷо копия карда нестам, просто дар сари худам пайдо шуд, ки биёем хел кора мекунем. Райдер иштага гуфтам, чӣ мекунем? Гуфтем, ки я мисра ман мехоҳам, ту қофияи мара биё, я мисра мо хеле кора мекардем ва ҳамин чиза мехостем, ки дар як публика калон кунем, не ки муносибатҳо хай дига ӯ бачаи пай кори худаш рафт, мақсад вай хезеда буд ку. Ва студияи мо бисёртар студияи репои ишқӣ буд, қадар мо чӣ надоштем. Он тараф ман ҳамин чиза мехостам, ки дар давоми реп магар ки рӯзе шава, ки ман доступ пайдо кунам, чи хеле хеле гуфтам, ман доступ надорам ку, доступ пайдо кунам қати шумо, ана ҳамин чиза якум бор мегум тон, якум бор биё мо як чиз ташкил кунем, типа на фристайл, типа на батл, типа слов, нумуш слов. Чи аст слов, ака? Биё як калима гап мемонем, як калима гап мемонем, масалан неми калима гап, мисол сона дар болои кресло кашидагии сон, нигоҳ ки ма мехонам репои фасон. Калимаро як калимаро аллакай дута вай мисра кардам ва ҳам як калимаи дига соперник хима метавонам. Мисол савза. Дар иҷа ҳама ҷо ҳастай савзаи тарафи бека ждать ка репои ба мазза. Мисол и гапи хитай. Эне якаю кия дига одамай. Хулоса ҳамин хел чиза кам мехостум ки агар ки доступ хатишон пайдо кунам, чиза якумин бор мегум. Хушбахтона хай на ба ёдим зад, фаромӯш накардам, гуфтам. Результат метавад ягон чиз? Мебинӣ. Просто слов. Ягон чиза фаҳмидан калан даркор. Аввал калан. Просто бугӯй мумкин ки ана ҳамин чиз мумкин камара битона ки халда шинос кунад. Магар реп бихонам, мега эй муаллим аби гиря када хонд ё ки андеграм хонам, муаллим изо намекаши, ту ҳақорат када фалон фалон як каса вай када мехонӣ. Не ки ман вақте ки дар саҳна мебурам, дар саҳна не типа инҷа майдон да, саҳна дига, майдон дига, биё буге майдон да мебурам ва ду се нафар пускай биёна шахер брат мисол ё ки пускай Наврӯз ё ки пускай коми боша, репери машҳур боша ё ки реперои наомена боша, чӣ хеле боша набошанд, просто ҳами мефаҳмони ситуатсияра ки акайнам хелияе ва мо слов мекунем бе ягон бридан, как прямой эфир, ва мардум оценит кунад. Агар қабул кунад, дальше давом метиҳем, қабул накунад, пускай. Эша, эша, брат. Канал кай мекунӣ? Канал аллакай кушодагием, муаллими Наврӯз. Канал кай мекунӣ? Кушодагием ку канал. Муаллим Наврӯз бекай? Муаллими Наврӯзай. Не, барои репери. Ма пока биё накунам ака канали реп. Канали реп чизе ки ман мекунам, агар имконият боша, дастойни боша барои канали худат, дар канали худат мешава. Пока что. Барои ки ма мақсади ма дар реп даромадан сум набуд. Оли бисёр одамон мегӯянд, о, рӯи камера барои сум мешинӣ, о, ҳама да сум дар кора. Мақсади ма дар реп даромадан сум набуд. Оянда агар сум мисол кор кунем, отказ намекунем, аки тане ки о, яке рӯзи сум кор кунӣ, шаб гумеи ма гуфтадум сум кор намекунем мешава. Мақсад ҳамин чиз набуд. Ози сразу ма канал мекунем, мегӯянд, эй, раби, аки дид ки сусай, ҳама чиза партов барои реп давид. Пускай канали хита бро, канали комеда. Дида будем ки намёк будам, ки райдер дар фристайл зада ё чӣ зада? Райдер ама дар фристайл даъват кардам ва бигем зада, ҳо зада будамаш. Ҳова. Чӣ хел зада будамаш? Мо вақте ки дар студия будем, мо вақте дар студия будем, ман Райдера мегуфтам ки Райдер, ту маро прекрасно дар батл мезанӣ. Райдер просто хеле ман не, просто Райдер, Зафарҷон, ту додари мисоли ма майдаи, безеб қабул накуна, по-любому сехта тамошо мекуна, безеб қабул накуна. Ман инами хеле гуфтам ки Зафарҷон, гуфтам ту маро любой намуд дар батл мезанӣ, ман мақсади ман фристайл ки контент кардан набуд, биё гуфтам я фристайл мекунем ва дига одаморо давонда ки даже хай бисёр кора буду байни худмона. Ва як рӯзе шуд ки мо дар студия хеле якҷоя шудем ва гуфтем биё слов мекунем. Калима вақте ман гуфтам қофия маро ёфта наметавонист ва худаш даст боло кард ки сағрачан да гап надорам, биё ту репи андеграунд да бигзар, мақсад ман туро дастгирӣ мекунам, нигоҳубин мекунам. Худаш ҳам хеле даст боло кард. Ай таки мо как конфликт да уҷа хеле не, просто худаш. Соли 2020 фристайлери сол Далершо шидак. Ва Далершоро ман ҳамчун репер ҳисоб намекунам ва гарант метавонам, биё пускай вызов нашава ҳамин чизо, ман гарант метавонам. Ман гарант метавонам не только фристайлда, батлда, словда, любой чизда, биё илтимос вызов нашава, дастои намедиҳам. Ягон чиз ташкил намекунем, просто фарқ мекунем, я фристайл. Да, конечно. Ва его сейв Далершо? Ва Далершо агар маро хуб бишносад, даврае ки ман дар СТ будам, мумкин ҳамин Далершо, мумкин дигарро миштат мекарданд ки просто ҳамон рӯз дар СТ бидуранд, запис накунанд, пускай бекарда ҳамон ҷо бошад, чақчақ кунанд. Фаҳмидӣ? Далершо миштат мекард, хади. Не только Далершо. Биё ман кира бугум, бисёр реперое ки ҳастанд дар ҳамин клуб бози типа хичона хезондаистанд, валлоҳ қасам ғайри 11 нафаре дар СТ буд, любой зотш миштат мекард ки дар ҳамин студия бидурам, мақсади СТ ман Юсуф прекрасно медонӣ, СТ тра ки хезондагиа. Мақсади СТ дуромадан ма уже ҳамин ҳақиқата бугум, камтарак чӣ мешавам, акаҷон бахшиш, мақсади СТ ман фақат вохӯрдан қати бека буд. Ира любой тад медонен. Фристайлере ки эксперт про буден, чӣ буден, первоима буден, фристайлер тима. Худат биё пускай. Вақта бидон. Типа хел шогирди шонаю. Ман ҳозир метавонам ки шогирди барон шавам, наметавонам ака. Аму хича, в общем, тимаро мешавам, тима стори, так? Это первоима ай. Аму тима история? Тима фристайлер нест ко? Не, ман мақсади ман ин набуд ки ман буро фристайлер бигӯм. Мақсади ман ки ин бачаҳо меомаданд, СТ даромаданшон фақат суҳбат қатъи бека буд. Всё. Ва тимара нашоти шогирди шумо будан шудист, тима додарҷон, ту додари мара хуб мешиносӣ, хуб мешиносӣ. Ҳамин корро ман даже як ҷо гуфта будам там ва бо ина дар ҳамин ҷо мегӯм, дар студия гуфта будам, қатъиян духтарако, бачаҳо ҳама будан, ин ҳамин ҷо дар камера мегӯм, ки ҳамин корро намедонам, барои тура хуб чия копия накун. Ман сторисҳо шабирам, камта гапҳоям гузаштаи шуна копия мекунам. Дар дунё копия будан дар кор нестай. Бад, бад боше, худат бош. Фаҳмидӣ? Бад бошӣ ва худат бошӣ. Ман ака ҳозир худат чӣ хеле гуфтӣ, любой даст падорам ки любой кас реклама кунам, чӣ намекунам? Чӣ ба як бор наменависам, на Инстаграм ман личка маро бихон. Чӣ наменависам акаҷон илтимос? Ба хотире ки ман касе бошам, худам бошам. Ва ман бекаем, ман барои инум служит кардагиам. Ман мардум маро хел қабул кард ки ман мошенник, ман ба хотири дӯстҳои худам шида, ман карьера ҳеҷ каса шикаста нахостум. Фаҳмидед, акаҷон? Ман ҳамин темаро просто на кишта, на ҳеҷ не, ҳамин темаро суҳбат кардан намехоҳам. Ва ман ягон кас норозӣ нестам. Ягон савол дар бораи тема надорам, брат, барои ки тема уже ҳал шудагия. Не, мақсади ман чи ака? Розӣ кардагия. Ман намедонам чӣ хел розӣ кардагия. Нест, ҳадаям. И уже проблемаи ман нест. Ту ягон претензия дорӣ бар он нашод темаи гиф? Не, не, умуман. Умуман ман претензия ягон чиз дар гиф. Вақте ту претензия дошта бошӣ, бояд ягон кас дошӣ, сухан бояд. Иҷода бояд ҳеч ки мақсади мо меояд. Ана гӯш ки ака, ман як чиза гуфтан мехостам, ака ёди худо. Ман барои чӣ темаро кушодам ки гуфтӣ ки чӣ ман намегӯӣ барона рекламат куна? Чӣ ман намегӯям? Ман бовар дорам ки барона сухан ки ҷош реклама куна. Можно, не ки ман чизешам худамшам. Ман репа бас карданам акаҷон, медонӣ чӣ сабаб дошт? Ман агар коллегиям соз набоша, реп намехонам. Вақте ки ҳама тарафдори сум шидан ку, аввалин консерта дар реперои клуб ман ташкил кардам. Доказат мекунам любой ҷо. Дар рӯзи 21 январи соли 2017 дар Ховалин буд, қариб 300 ҷои нишаст буд, 800 таблет фурӯхтем. Чӣ як ҷо нуми ман набуд ки саҳм ки мардум дуромад, мардума дига ман натонистам руководит кардам, мардум ҳама дуромада, бека, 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 қариб 40-50 мошин калон нақати як фуро буд ки хима супер звезда эскам даврад аки ютуб мешуд мепарафтам, мумкин ҷои Black Star мерафтам, куҷо мерафтам. Натури ака яқата да бо даже архив да ҳастем. Ай бачаҳо, кадоме ки ҳамира тасдиқ карда метавонед дар комментария бинависем ки бека SD вақташ да легенда буд ё не. Ки мегӯяд ин ҳозира реперое ки ном доранд, мегӯяд меомадан ки чтобы просто вохӯрам чахчах кунам, қадима дар студияи SD. Далершоро ман чиза мепурсам, как раз повод пайдо шуд ки Далершоро даъват кунам, дар бораи MP3 батл касе, дар бораи вай ҳадисе савол шудман. Баъдам тема пурсам, я фристайл чат ташкил кунем, соли 2021 фристайли сола аниқ кунем. Чӣ фаҳмидӣ? Оҳо, беҳтар мешавад. Версус ё ки просто чӣ хел? Фристайл. Фристайл, просто. Ашако ждать мекунем. Не, и визов нашава гуфтум, а каку то есть? Ма ташкилш мекунем. В общем, ин чизо метавонанд ту дар ёрдам битану, дар реп метавонӣ ягон результатат бита. Барои ки агар хоҳиши дар реп ягон чи шидан боша, марҳамат, шансҳои даст натиҳ. Ҳай, инам хеле буд. Хаб наки ягон вақт. Гап нест, ҳазор раҳмат ака. Ки бисёр талантҳои дар реп тоҷикӣ ҳастанд ки реально талантану, не ки изо мекашанд, хичояшон бутанд, ё ки западло медонанд, баъдам хеле байнобат намегиранд талантшонро. Мисол, яке аз талантҳое ки ман реально қоилам буда, икефасо Азия. Вообще-то 2011-12 мешиносумаш. Ва гуфтам озику аввалин реп марам куплет карда ки ман дар реп ҳеч маълум надоштам. Ман мужик реально талант дорем ки оля халқ шишка намерасад. Ҳурмат. Ва ина меша за байнобат бигӣ, ягон вақт чизе ки айта, ай чизе ки дилат мехоҳад ку, хеле открыто бугу. Эй ман хеле хеле хеле, а вокруг да около ягон вақт надав ки ба зарари худта. Мардак медонӣ, ай занак чӣ фарқ дорад? Занак мнениеша гуфта наметавонам, чия пример меорад. Мардак мегӯяд ман ина инҷа мерам, всё. Барои чӣ? Ту да пофиг нест. Правильно, правильно. Ман мерам, ман мерам. Тамом. Ва мақсади ма ин буд, ки мардум ин муаллим чӣ бо муаллим реп мехоҳад? Ин муаллим ту чӣ реп дастати? Муаллим ма 5 сол ё 4 сол таҷрибаи репери дошта бошем, 11 муаллимӣ дошта бошем, 11 сол таҷрибаи репери дорам. Тамом муаллимӣ намефорад. Не, конечно. Тамом муаллимӣ намефорад. Баҳона накун, нагӯй ман хеле хеле намефорам. Бугу. Да, конечно. Ман иваз кунам. Да, конечно. Анам ҷавони ёд кардам, тамом. Не, ҳамун чиз акама да ҳаста, чӣ хеле хел гуфти, ҳамун чиз ма да ҳаста. Чӣ ма Баъд, брат, совети ман, агар дар ҳуқуқ таърих соз бошӣ, дар ютуб ҳамин хай контенти ҳуқуқш дастаташ назанед, контенти таърих абсолютно нест. Таърихи тоҷикӣ просто метавонӣ ҳамура озвучка карда, сурат карда ку, ҳар як чизора осон карда, оддӣ карда. Канали муаллими Наврӯз да можно. Мешавад. Бародари ғариб монда бифаҳмонӣ, ки Сомонӣ кӣ буд, девон чӣ маъно дорад, барои чӣ давлати Сомониёна аввалин давлати тоҷикон мегӯянд, барои чӣ Куруши Кабир кабир буд, барои чӣ. Хеле чётко, логично фаҳмон. Ман фикр мекунам, ин контенти ту реально фоидаш аҷоибот мерасад. Бовар ки, ака, беҳуда намегам бачаҳои боло, ки ҳар касе ки пеши акаи доди худо меравад, дасти холӣ намеяд. Ман ҳамин қадар фикр мекунам, чӣ кунам канали муаллими Наврӯз, боз съёмка мекунам, наврӯзӣ съёмка мекунам, ин чиз муаллими Наврӯз намегӯяд, то есть беҳтаринай. Ва чизе ки зури ҳамура. Не, ман боварӣ дорам, ки анами контент хади метавонам, только таърих, только таърих ва камкам дар бораи оилаҳои ҳуқуқ. Нигоҳ ки ман биё дар бораи таърих хом гап занам, чӣ хеле, ака, барое ки акай нумша намедонам чия драма, акай Сорбон ё ма калони ҳамсифаем, хеле гап мезанад дар бораи ҳамин рӯзи ҳуқуқ, дар бораи таърих гап намезанад зиёдтар. Бо дар бораи таърих ҳуқуқ мақсади чизора мекунем, иншолло. Бачаҳако, ждать кунем, иншолло, ки канали муаллими Наврӯз, значит, контентош контенти илмӣ мешавад, история и право. Можно дар бораи таърихи дипломатия ҳам гап мезанем. Ман туда барои кор мехоҳам, реклама тарафи мо любой хел ҳаст. Гап нест. Съёмка ҳаст, любой чи ҳаст. Фақат айта хоҳиш, ки намбар. Азорам. Дила гирон ки ӯ халқ чизе мега, намега, ӯ дил нияти хича мега, ӯ чизе ки чашм мебина, ҳамуро мега. Главный, ту намехоҳи ҳамун темаи баронда гап занӣ, вообще гап назан. Савол метавам, бугӯ, ман гуфтум, гап намезанам, ё ки как будто ҳамун савола набуданад. Не, мисол, моро дар прямой эфир ахорат мекунанд, э кал меган, чӣ меган, я намуде подход мекунем, как будто на дему бечора сечор неза безор. Можно хеле кунем, не ки ман наметавонам, охирин подписчик менависа, наметавонам ҷавоб надода. Як бор ҷавоб метавонам, бо издеваться мекунам, бо як минут пас буам гапа менависа. Ами простой пример: кӯчадаи ягон кас хича ба одоб мегирам, мега, ман хеле кардам, ман хеле кардам, ҳамонро бисёртар издеваться мекунам. Мисол, ягон бачаи хубай ку, чо кардӣ? Ҳеч неҷи, ҳаминҷо даст бачаи хуби, ӯ прикол ай, таърифш надорад. Хеле зангалӣ бош. Мақсад талакай фаҳм. Як касе савол метавад ку, дуюм бурдан мақсади чие, мегӯй, мақсад ягон ҷо бошад, бо гузарли чақ-чақ кунӣ. Агар ки ба гап ҷавоб дошӣ, ҷавоб те. Хеле энергияи мужскойта зиёд ки, любой чи, любой чиро ки мақсад мондӣ, мешавад. Хеле бугӯ, ман наметавонам, неуверенный ягон вақт набош. Ё метавонӣ, ё наметавонӣ. Ё намекунӣ, ё метарсӣ. Наметавонӣ не, метарсӣ. Одамизод любой корро метавонад, ай рӯи тарс намекунад. Бузургон чӣ хеле мегӯянд, ки дар дунё калимаи намешава нест. Калимаи намешава фақат барои тасалли дили худмон истифода мебарем. Ҳама кор, значит, шидания. Натарс. Ҳамин кадоме лишний гап мезанад. Ё ки як совети зурай: ҳамун мардак оз ҳамин гапи лишний мезанад ку, пагада точно агар биқапиш, ай қафқош бишай, мега, мебахши, ака, дига. Не, ин ҳолатҳо будам, ака. Ин ҳамин бахшиши ва ҳеҷ понтиш надорад. Ҳам мебиниш, мегӯяд, мардак ози калон гап зесай, ҳоз ҳамин максимум мерам, бахшиш мекунам, шапалоқш мезанам. Уже пешакӣ хида бугӯ, ки ҳамин куна тамом. Дар кор нестем. Ягон саволе ки туда махул нест, ҷавоб натиҳ, как ту надишо. Ягон одаме тура махул нест, хай шишт хес натиҳ. Ягон коре ки тура вообще наефорада бураш, ягон кор кунӣ, накуниш, тамом, тура ҳеҷ кам маҷбур накард. Правильно, правильно, ака, раҳмат, гап нест барои советҳои. Барои кор канали муаллим Наврӯз даш ждать мекунем контентҳои нава. Контентҳои фақат вобаста илмӣ. Бале. Гап нест, ака, раҳмати калон. Бо ранги ҳам китоб нафаҳмонӣ, ки бо ҳеҷ ка намефаҳмам. Не, ман ӯра ҳаматарафа мекунем, ки ҳам бихоҳе. Ҳама тарафа ма о мара дар бораи таърих чӣ накунем, ки таърих хат фристайл мезанем, озои кружки. Фристайл қати метонӣ? Да, конечно, дар бораи охир ки қабул мекунам. Бе бача, ту дидаги урусо фристайл қати ягон чизи илмиро мефаҳмам. Ман ютубда тамошо кар. Ман рости гап хатм шуд. Чанки бада ябор тамошо кар. Агар мо фристайл қати битонӣ, ман медонӣ қофия барои чӣ придумать кардагиам. Барои ки чизе ки қофия қатия ку тезтар дар калаи одам медурояд. Чизе ки беқофия дертар медурояд. Чизе ки ҳамин вазн дора, вай осонфаҳм аст. Правильно. Барои ҳамон вазнта зиёд. Гап нест, ака. Фарбеж набошед, хайр.